Плагини M1 радноё чи плюс дорад, чи минус дорад, ҳамаш дар шумо мегум. ҳозир инструментҳои хидмат дар шумо нишон метавонам ки чӣ хела ёзе. эро то ревер назани мақсад ана соз кор намекунад, но айҷа ҳаста плагин M1 ҳаста. ҳозир ман овора я установкаш карда шумо нишон метавонам. ина плагин установка шид. гӯш мекунем ина. инҷаш медурем. любой намуд чира дора. инструмент дора. дидес ина. мисоли гап нами медурем ина. ҳарчи нифсуд ман як даст ки навохта наметавонам, да, як даст ба телефона ду даста менавозам. ана медонем любой намоиша установка карда. установкаша кунем ё медонем сохранитш мекунем надранаш. иш кори хитон. ана мақсад мегӯям ревер задан, ревер задан бо ҳам плагин барои ревер заданам ҳастай. ана медурем таб инами мақсад реверша. ҳозир гирон меша. ина. на. ревер. ана бои бисёртарш мекунад, да, бои дигаҳелтарш мекунад. ана ҳама мақсад ана системаҳое ки чем дуромадан исвуси задан тамошо кардан инами киди мақсад туғриш мекунад. бо дигаҳел меша овозои иёз дигаҳел меша. чем ай настройко дуромадана исвуси ко ушур кардана плагин M1 истифода мекунем. плагин M1 зура.